ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбасии барномаи тиловатии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Соро Холиқназарова ва Суҳробшоҳ Давлатзода. Салом. бо мақсади мубориза бар зидди хатару таҳдидҳои замони муосир дар машқгоҳи саҳроҳии Фахробод машқҳои тактикии муштарак бо иштироки воҳидҳои таъйиноти махсуси вазоратҳои корҳои дохилӣ ва қувваҳои зудамали оперативии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ идома дорад. ҳамкасбонамон аз маркази матбуоти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин хусус гузориш медиҳанд. оғоз аз 15 ноябри соли 2021 дар пойгоҳи ҳарбии Фахробод машқҳои махсуси тактикӣ таҳти унвони Кобал 2021 дар мавзӯи банақшагирӣ ва гузарондани амалиёти махсус барои нест кардани гурӯҳҳои мусаллаҳи ғайриқонунӣ бо иштироки воҳидҳои таъйиноти махсуси вазоратҳои корҳои дохилӣ ва қувваҳои зудамали оперативии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ баргузор гарда истодааст. машқҳои махсуси тактикӣ бо мақсади мустаҳкам намудани ҳамкории байналмилалии сохторҳои қудратӣ ва низомӣ дар мубориза бар зидди хатару таҳдидҳои замони муосир роҳандозӣ гардидааст. ҳайати намояндагони ҷумҳуриҳои Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон ва Федератсияи Россия ҷиҳати иштирок дар машқҳои тактикӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. ҳамчунин воҳидҳои таъйиноти махсуси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва пойгоҳи низомии 201 Федератсияи Россия дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар машқҳои тактикӣ фаъолона иштирок намуда, малакаи маҳорати худро такмил дода табодули таҷриба менамоянд. маврид ба зикр аст ки дар машқҳои мазкур мутахассисони техникӣ ва мерганҳову нишонзанҳои варзида ҳунару маҳорати баланди ҷангии худро нишон дода, аз нақлиётҳои муосири зирехпӯши ҷангӣ, яроқҳои вазнини дастӣ истифодашаванда, гулӯлаандоз, пулемёту яроқҳои нишонзани СВД ва дигар яроқҳои оташфишон ба нишонаҳои махсус аз тарзҳои гуногуни ҷангӣ ҳангоми ҳаракат дар ҷои ист ва дар дигар ҳолатҳои хоси минтақаи кӯҳӣ оташ кушода, душманони шартиро безарар гардонида, нишонаҳоро зери ҳадаф қарор доданд. ёдовар мешавем ки машқҳои махсуси тактикӣ таҳти унвони Кобал 2021 то санаи 20 ноябр дар назар дошта шуда, дар чорабинии мазкур роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва қудратии ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони як қатор корпусҳои дипломатии давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ иштирок доранд. ин шабу рӯзҳо дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе сабқат барои дарёфти ҷойҳои асосии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат идома дорад. дар ин тадбир иштирокчиён аз рӯи фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ, риёзию навоварӣ иштирок карда то 20 ноябр ғолибони он муайян карда мешаванд. аз рафти санҷиши иштирокчиёни озмун дар даври ҷумҳуриявӣ ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. аслан дар ин толор ҳамеша баромад чорабинӣ, оҳангу гуфтору овоз аст, аммо ин навбат хомӯшӣ дар мадди аввал меистад. танҳо як қаламу коғаз ва ҳар нафар дар фикру андеша дарёфти ҷавобҳост. аъзои ҳакамон ҳам хомӯшона рафти иштироки давталабонро назорат менамоянд. даври чоруми озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар толори Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи номинатсияи география баргузор гашт ва ин танҳо яке аз бахшҳои озмунист ва дар маҷмӯъ аз рӯи 7 номинатсия дар озмуни иштирокчиён сабқат доранд. талабот ҳам барои онҳое ки азми ғолибшавӣ доранд хеле сахт аст. аз вазъу ҷойгиршавиву андозаҳои географии кишварҳои ҷаҳон то ба нояву мавқеъу мавҷудияти шаҳру деҳоти мамлакат суол менамоянд. бисёртар аз саволҳои ҷаҳонӣ, аз саволҳои масалан дохили ҷумҳурии Тоҷикистон, саволҳои мантиқӣ зиёд омадагиҳо дар сатҳи олӣ қарор дорад. инҷо аслан беҳтаринҳо аз саросари кишвар иштирок доранд ва ҳар нояву шаҳрро намояндагӣ карда истоданд. то ба ин ҷо аз чанд санҷишу имтиҳонҳо аллакай гузаштанд, аммо хулосаи асосиву ниҳоӣ дар ҳамин давр бароварда мешавад. онҳое ки воқеан арзандаи унвони ғолибанд пас аз санҷиши хатӣ ва гузарондани саволу ҷавоби алоҳида муайян хоҳанд шуд. дар давраҳои гузаштаи олимпиада илм фуруғи маърифат, давраҳои шаҳрӣ, вилоятӣ ва инчунин мактабӣ иштирок карда ва инчунин дониши худро сайқал дар истодам. омодагии мо ниҳоят дар сатҳи баланд аст ва инчунин бо содҳои баланд таҷриба мо дар инҷо дарсҳои худамонро идома дода истодаем ва барои хубтар тағйир дан мо аз маълумотҳои зиёд ва адабиётҳои гуногуни географӣ ва инчунин китобҳои берун аз дарсӣ низ истифода бурда истодаем.
даври ниҳоии озмуни ҷумҳуравии илм фуруғи маърифат дирӯз дар шаҳри душанбе оғоз ёфт. иштирокчиён аз рӯи номинатсияҳои муайянгашта донишу малака ва истеъдоди навовариву ихтироъкориашонро нишон дода истодаанд. ин тарро масъулин омили муҳими рушди илмҳои дақиқ, риёзӣ ва табиатшиносӣ арзёбӣ карда дар оянда василаи асосии тавъамсозии илму истеҳсолот медонанд. зеро аллакай мушаххас аст ки дар кишвар навобарону ихтироъкорони зиёди соҳиб малака мавҷуданд ки метавонанд барои рушди соҳаҳои саггузорӣ намоянд. ин озмун бошад яке аз василаҳои дастгирии чунин ашхос ва қадами муҳим дар самти кашфи истеъдодҳои нав мебошад. донишгоҳи аграрии тоҷикистон дар мамлакат ягона муассисаи омода кардани кадрҳои соҳибтахассуси соҳаи кишоварзӣ шумурда мешавад. ҳамасола ин таълимгоҳро даҳҳо нафар хатм карда дар пешбурди соҳаи кишоварзӣ саҳми муносиб мегузоранд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ин даргоҳ шароиту имконоти таълим беҳтар шуда, ҷиҳати гузаронидани машғулиятҳои амалӣ, озмоишгоҳу лабораторияҳои муосир фаъолият менамоянд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия шудааст. баъди ифтитоҳи бинои иловагӣ дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон, донишҷӯён барои гузарондани корҳои амалӣ имкони муосир пайдо намуданд. қаблан дар факултети гидромелиоративӣ дарсҳо бештар ба таври назаравӣ сурат мегирифт. акнун баъди ба истифода қарор гирифтани кластери таълимӣ оид ба гидрология, агрометрология ва озмоишгоҳи таълимии масъулияи сохтмонӣ имкониятро барои ба таълим фаро гирифтани донишҷӯён беҳтар намуд. иншоот дар доираи ҳамкорӣ бо шарикони рушд пурра навсозӣ ва ҷиҳозонида шудааст. ба истифода додани бинои иловагӣ барои фароҳам шудани имконот, гузаронидани дарсҳои амаливу назаравӣ мусоидат намуд. роҳбарияти вазорати кишоварзии тоҷикистон мавриди истифода қарор гирифтани бинои иловагиро ба дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат марбут дониста, истифодаи ҳарчи бештари имкониятҳои муосирро дар истеҳсолот барои рушди соҳаи кишоварзӣ муҳим арзёбӣ карданд. дар шароити кунунӣ зарур аст ки робитаи илм бо истеҳсолот тақвият дода шавад ва дар ҳамин замина соҳаи кишоварзӣ ба раванди тағйирёбии иқлим мутобиқу барои обёрӣ ҳарчи бештар аз таҷҳизоту дастгоҳҳои камасраф истифода карда шавад. то ин вақт имкониятҳо камтар буданд, имконият угӯем донишҷӯён бо аз пеш шинос намешуданд, вале имрӯз имконият бисёр фароҳам шуд ки мо метавонем ки донишҷӯёнро дар ҳамин синфхона яку якбора дарсҳои озмоишгоҳиро иҷро мекунанд ва бо дасти худашон дар инҷа ҳамун корҳоро иҷро карда аз наздик шинос мешаванд. дар ҳамин росто ҳамзамон дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон таҳти унвони захираҳои об дар ҷумҳурии тоҷикистон чорабинӣ баргузор гардид. ин тадбири муҳим дар дораи 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 гузаронида шуд. ҳозирин аз ташаббусҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти обу экология ёдовар шуда, онро дар раванди дигаргуншавии иқлим барои башарият муҳиму саривақтӣ арзёбӣ намуданд. тақвияти ҳарчи бештари робитаи илм бо истеҳсолот, роҳҳои ҳифзи пиряхҳо ба таври камхарҷу мутобиқ ба талаботи замон обёрӣ кардани заминҳо дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон бо иштироки доираи васеъи мутахассисону коршиносон аз дохил ва хориҷи мамлакат муҳокима гардид. дар академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи ҳамкориҳо бо ҷамъияти ҳамкориҳои байналмилалии олмон дуюмин форуми муколама оид ба ҳамкориҳои байналмилалии академияҳои идоракунии давлатии кишварҳои осиёи марказӣ, қавқози ҷанубӣ ва аврупои шарқӣ тариқи ҳузурӣ ва маҷозӣ баргузор гардид. тафсилот дар гузориши навбатии мо. қабл аз оғози форум дар доираи ҳамкориҳо бо ҷамъияти ҳамкориҳои байналмилалии олмон, маркази рушди ҳуқуқи маъмурӣ дар назди академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо муосиртарин таҷҳизот ифтитоҳ гардид. таъкид гашт ки маркази рушди ҳуқуқи маъмурӣ дар доираи ҳамкориҳои судманд бо шарикони хориҷии академия бунёд гардида, мақсад аз ташкили он ба роҳ мондани ҳамкориҳо дар самти ҳалли масоили марбут ба расмиёти маъмурии ҳуқуқӣ, мурофиаи маъмурии ҳуқуқӣ, асосҳои ҳуқуқи хизмати давлатӣ ва идоракунии давлатӣ дар самтҳои гуногуни ҳаёти ҷамъиятӣ равона гардидааст. маркази рушди ҳуқуқи маъмурӣ дар доираи ҳамкориҳо бо ҷамъияти ҳамкориҳои байналмилалии олмонӣ таъсис дода шуд ва минбаъд фаъолияти худро дар рушди ҳуқуқи маъмурӣ ин марказ яъне саҳми худро мегузорад. ҳадафи асосии маркази рушди ҳуқуқи маъмурӣ ин ташкили курсҳои омӯзишии ҳуқуқи маъмурӣ, бозомӯзӣ ва такмили ихтисоси хизматчиёни давлатӣ ва кормандоне ки бевосита ба татбиқи меъёрҳои ҳуқуқи маъмурӣ дар амалия машғуланд ба ҳисоб меравад.
баъди ифтитоҳи марказ форумро ректори академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ифтитоҳ намуда иброз дошт ки татбиқи ислоҳот ва рушди низоми хизмати давлатӣ ва идоракунии давлатӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон аз самтҳои афзалиятноки сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба шумор меравад. дар марҳилаи кунунии рушди давлатдорӣ дар тоҷикистон нисбат ба тайёр кардани мутахассисони баландихтисоси дорои қобилияти баланди баррасии масъалаҳои мураккаб дар муносибатҳои иҷтимоӣ талабот беш аз пеш меафзояд. маҳз барои ҳамин усулҳое ки барои тайёр кардани мутахассисони самти хизмати давлатӣ дар кишварҳои хориҷӣ бо муваффақият татбиқ карда мешаванд, барои мо низ метавонад бо назардошти меъёрҳои миллӣ ва талаботи қонунҳои амалкунандаи кишвар мутобиқ карда шавад, иброз дошт ректори академия. бояд тазаккур дод ки форуми мазкур 2 рӯз идома ёфта дар 4 давра сурат мегирад. дар давраҳои форум аз ҷумла академияҳои маъмурии давлатҳои осиёи марказӣ, гурҷистон ва украина муаррифӣ гардида, мавзӯъҳои ҳуқуқи маъмурии мурофиавӣ, этикаи хизмати давлатӣ, худидоракунии маҳаллӣ, идоракунии стратегии академияҳои маъмурӣ аз ҷониби маърузачиён ва иштирокдорон мавриди муҳокимаи васеъ қарор дода мешаванд. дар маҷмӯъ дар доираи форум масъалаҳои мубрами баланд бардоштани сифати таълиму таҳқиқ, такмили ихтисос, бозомӯзӣ ва аз навтайёркунии кадрҳои соҳаи хизмати давлатӣ ва идоракунии давлатӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуда, дар ин самт заминаҳои устувор гузошта хоҳад шуд. зимни гузаронидани корҳои оперативи ҷустуҷӯӣ, кормандони агентии назорати маводи нашъаовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон як гурӯҳи ҷинояткоронеро ки ба муомилоти ғайриқонунии маводи нашъаовар машғул буданд, дастгир намуданд. ин гурӯҳи нашъаҷалоб мехост тариқи гузаргоҳҳои сарҳадӣ ба шаҳри Душанбе ворид шуда маводи мухаддирро паҳн намояд. ҳамкорони мо дар ин бора иттилои бештар доранд. кормандони агентии назорати маводи нашъаовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон маълумоти оперативӣ гирифтанд ки як гурӯҳи ҷиноятӣ ки ба муомилоти ғайриқонунии маводи нашъаовар машғуланд, ният доранд маводи нашъаоварро аз ҳудуди ноҳияҳои назди сарҳадӣ ба шаҳри Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар интиқол диҳанд. барои ҷилавгирӣ намудан аз ин нияти нопок аз тарафи кормандони агентӣ қарор қабул шуд ки нашъаҷалобонро бо далели шайъӣ дастгир намоянд. ҳамин тариқ санаи 7 ноябри соли 2021 ҳангоми гузарониндани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ дар шоҳрҳои ҷайҳун панҷи поён ҳудуди деҳаи шоликорони ноҳияи ҷайҳуни вилояти Хатлон аз ҷониби кормандони агентӣ 2 нафар шаҳрвандони ҷумҳурии исломии Афғонистон Салоҳиддин валади Боймат ва Маҳмадсахӣ валади Холмуҳаммад зода ва истиқоматкунандагони вилояти Қундуз улусволии имомсоҳибии ҷумҳурии исломии Афғонистон бо гумони даст доштан дар қочоқи маводи нашъадор ба миқдори махсусан калон дастгир гардиданд. ҳангоми кофтукови шахсӣ аз номбурдагон як адад халтаи полимерии рангаш сафед ки дар дохили он 15 адад зарфҳои пластмасӣ ва дар дохилашон бастаҳои селофанӣ бо маводҳои кристаллии рангашон сафед мавҷуд буданд, бозёфт ва мусодира карда шуд. мутобиқи маълумотномаи шуъбаи экспертизаи суддии агентӣ, маводҳои мусодирагардида 14 килограмму 850 грамм моддаи психотерапии навъи метамфетаминро ташкил медод. тафтишот муайян намуд ки дастгиршудагон шаҳрвандони ҷумҳурии исломии Афғонистон Салоҳиддин валади Боймат ва Маҳмадсахӣ валади Холмуҳаммад ин маводи психотерапии навъи метамфетаминро аз рӯи маслиҳати пешакӣ бо як нафар шахси ба тафтишот номаълум шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон бо лақаби Мавлавӣ ва тахаллуси Ҳоҷимулло бо мақсади ба каси дигар додан содир намуданд. аз рӯи ҳодисаи мазкур парвандаи ҷиноятӣ бо моддаҳои 200 қисми 4 банди д, 335 қисми 2 ва 289 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. бояд зикр намуд ки метамфетамин яке аз намудҳои синтетикии маводи нашъадор буда, он намуди тағйирдодашудаи амфетамин мебошад ки шиддатнокии қавитар ва зудтаъсиркунандаро нисбат ба дигар маводҳои нашъаовар дорад. истеъмоли ин гуна маводҳо ҷавононро гумроҳу фирефта намуда ба солимии ҷомеа ва генофонди миллат зарбаи манфӣ мерасонад. бинобар ин ҳар як шаҳрванди ҷумҳуриро зарур аст ки аз солимӣ ва оромии давлати худ дифоъ намояд.
имрӯз дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии тоҷикистон таҳти унвони бозомӯзӣ ва такмили ихтисоси китобдорон дар ҷумҳурӣ вазъ ва дурнамои рушди он ҳамоиш доир гардид. дар кори он роҳбарият, меҳмонон ва китобдорони китобхонаи миллӣ иштирок намуданд. гузориши ҳамкорнамон дар ин хусус. ضمن ҳамоише ки таҳти унвони бозомӯзӣ ва такмили ихтисоси китобдорон дар ҷумҳурӣ вазъ ва дурнамои рушди он дар китобхонаи миллии тоҷикистон доир шуд, иштирокчиён роҷеъ ба рушду равнақи соҳа китобу китобдорӣ дар ҷумҳурӣ ва пешрафту мушкилоти он ибрози назар намуданд. дар оғози чорабинии роҳбарияти китобхонаи миллӣ ҳадафи асосии баргузории тадбири мазкурро пеш аз ҳама дар амал татбиқ намудани сиёсати хиратмандона ва наҷибонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба баланд бардоштани мақоми китоб ва нуфузи китобхонаҳо, муайяну мушаххас намудани фаъолияти китобдорони ҷавон дар соҳаи китобдорию библиографӣ, омода намудани мутахассисони ҷавони ҳирфаӣ бо фарогири донишҳои муосири замонавӣ арзёбӣ намуд. зикр гардид ки соҳаи китобу китобдорӣ дар ҷумҳурӣ зери таваҷҷӯҳи ҳамешагии роҳбарияти олии кишвар қарор дошта, сол аз сол тараққӣ намудани он ифодакунандаи чунин ғамхорӣ ба соҳа мебошад. имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон масалан дар китобхонаҳо фаъолияти масалан ғайри соҳа бештар ба назар мерасад ва китобхонаи миллӣ кӯшиш мекунад ки бо мурури замон вобаста ба ин барнома масалан тамоми анамин кормандоне ки ғайри соҳа ҳастанд ба китобхона ҷалб карда шавад ва аз курси бозомӯзӣ, аз курси фаъолияти китобдорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон масалан гузаронида шавад. мақсади асосии ҳамоиши имрӯза дар ин аст ки сатҳи касбияти соҳаи китобдориро баландтар бардорад. дар идомаи ҳамоиш таъкид гардид ки талаботи рӯзафзуни соҳаи китобдорӣ ба кадрҳои нав ки қобилияти истифодаи технологияи муосирро дар раванди хизматрасонӣ ба хонандагонро доранд, зарурияти ташкил ва рушди системаи бозомӯзии касбии кормандони соҳаи китобдориро тақозо мекунад. аз зеру масъалаи такмили ихтисос ва бозомӯзӣ дар шароити имрӯза воқеан омили муҳими рушди соҳа ба ҳисоб меравад. дар ҳамоиш ки намояндагони илму фарҳанги мамлакат, махсусан китобдорон ва таҷрибадорони соҳа иштирок доштанд, фикру андешаҳои худро дар ин самт баён намуданд. тандурустӣ яке аз соҳаҳои муҳими иҷтимоӣ ба шумор рафта, рушди рӯзафзуни он дар ҳифзи саломатии сокинон аҳамияти калон дорад. ин аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон сол то сол маблағгузории соҳаро дар муассисаҳои тандурустии ҷумҳурӣ беҳтар карда, заминаи моддию техникии онҳоро мустаҳкамтар менамояд, то ин ки ҳамаи намуди хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ ба таври зарурӣ ба роҳ монда шаванд. ҳамкоронамон мавзӯъро аз вилояти Суғд идома медиҳанд. сифати хизматрасонии тиббӣ сараввал ба шароити муассисаҳои табобатӣ ва раванди муҷаҳҳазгардонии онҳо бо таҷҳизоти муосир алоқамандии зич дошта, ҳамасола бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маблағгузории соҳа боло рафта ву сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ низ ба маротиб беҳтар мешавад. беморхонаи клиникавии вилояти Суғд соли ҷорӣ дар доираи корвони саломатӣ барои дар минтақаҳои дурдасти вилоят гузарондани корҳои ташхисӣ ва ба табобати саривақтӣ фаро гирифтани аҳолӣ аз ҷониби фонди авроосиёии рушд 4 адад модулҳои мобилии табобати ташхисгузориро қабул намудааст, ки маблағи умумии ҳар 4 ташхисот 7 млн 247 181 сомонӣ мебошад. барои корбарӣ дар ин самт як гурӯҳи табибон курси махсуси бозомӯзиро гузашта, мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани нақлиёти болозикр дар ояндаи наздик ба нақша гирифта шудааст. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати тандурустии ҷумҳурии тоҷикистон ба беморхонаи мо 4 адад модулҳои мобилии ташхисгузорӣ дастрас карда шуд, ки ин модулҳо бо ҳамаи намудҳои таҷҳизотҳои замонавӣ таҷҳизонида шудааст, ки ин ба маблағи зиёда аз 7 млн 200 000 сомониро ташкил медиҳад. ин модул барои шаҳру ноҳияҳои дурдасте ки дар вилоят мебошанд, барои хизматрасонии ҳамин аҳолиҳо пешбинӣ карда шудааст. ҳамчунин дар давраи ҳисоботӣ маҷмӯи дастгоҳи видеоэндоскопии истеҳсоли давлати ҷопон ба маблағи 1 млн 180 000 сомонӣ харидорӣ ва ба истифода дода шудааст.
برای به مراتب آسان نمودن کار طبیبان و سری وقت و عمیق گذراندن تشخیص ها باشد، دستگاه معاصر توموگرافی ماگنیتو رزونانسی در شعبه قبول از طرف مهندسان شرکت تامین کننده وصل کرده شده ایستاده است. به نزدیکی به بیمارخانه ما تجهیزات ماگنیتی رزونانسی توموگرافی ماگنیتی رزونانسی قبول گردید و قسم زیادی آن الکی جابجا شد. حالا کارهای وصل کنی مانده است کمتر. وقتی که کارهای همین وصل کنی سر می شود، بعد متخصصای ما آماده هستند که کار کنند. حالا کارهای تعمیری رفته ایستاده است در خود همین قسمی که MRT تجهیزات MRT می استاد. به نزدیکی باید تا آخر سال باید کار آغاز کنیم و به قبول بیماران آماده باشیم. این در بیمارخانه ما تا همین وقت این تجهیزات از طرف دولتی نبود، خصوصی وجود داشت لیکن دولتی وجود نداشت. من باور میکنم که بیماران میتوانند با نرخ‌های دسترسی نسبتاً ارزان، بعضی احتیاجمندان باشند حجتاشون درست باشد اگر میتوانند مراجعت کنند به طور رایگان هم قبول کرده شوند اگر وایشان باشد، کفالتشان باشد. در دوره 1300 روز کارهای آبادانی و افتخار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، ماموریت فیلیال مؤسسه دولتی مرکز جمهوری علمی خون در شهر خوجند کارهای تعمیر و از نوسازی را برای فراهم آوردن شرایط خوبی کاری آغاز نموده تا آخر همین سال نقشه دارد که تدبیرهای اندیشیده شده را به انجام رساند. تا امروز قسم بیرونی بنا و آشیانه یکم از تعمیر برآورده شده، کارهای پرداز و رنگوبار در آشیانه‌های دوم و سوم ادامه دارد. برنامه ملی اوید به تامین بخطری خون دونوری و تکمیل فعالیت خدمات خون در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2025 قبول شده و عین حال در رفت عملی شوی است. در سال روان تحلیلگاه‌های مؤسسه شعبه کارکرد خون با یک قطار تجهیزات‌های معاصر مجهز گردانیده شدند که این باعث باز هم با صفت بلند تیار کردن محصولات‌ها از خون دونوری و رسانیدن کمک فوری یاری ترانسفوزیونی مساعدت می‌کند. فیلیال مؤسسه دولتی مرکز جمهوری علمی خون در شهر خوجند در 9 ماه سال 2021 فعالیت خود را برای قانع گرداندن طلبات مؤسسه‌های توابتی پروفیلاکتیکی با جزءهای خون بی‌خطر، بلند برداشتن صفت خدمت‌رسانی طبی ترانسفوزیونی به بیماران، رسانیدن یاری فوری ترانسفوزیونی از طرف بریگاد سیار یاری ترانسفوزیونی، گذراندن تحلیل‌های با صفت به بیماران و نیازمندان روانه کرده است. مرکز جمهوری علمی خون در شهر خوجند با همه بیمارخانه‌های مرکزی شهر و ناحیه‌های ولایت شرطنامه طرفین بسته یاری تشکیلی و متدی کارهای فهماندهی را به حجره‌های نگهداری جزها و زردابی تیار خون رسانیده منتظم با جزهای خون تامین کرده ایستاده است. در مملکت آمادگی‌ها برای گذراندن فصل سرما هنوز در موسم گرمی آغاز یافته. تا امروز مؤسسه‌های اجتماعی و اقتصادی کشور به این فصل مشکل پورا آماده گردیدند. در ناحیه رشت که زمستان بروقت‌تر می‌رسد، ساحه‌های گوناگون از جمله مؤسسه‌های تعلیمی و تندرستی به قدر کافی مواد ضروری ذخیره کردند. همکارانمان از این ناحیه بلندکوه گزارش می‌دهند. جماعت دهوتی هویت ناحیه رشت که اقلیمش سرد و زمستانش نسبت به ناحیه‌های وادی طولانی است، به دوره زمستان گذرانی به این موسم تمام تشکیلات و مؤسسه‌های تابع جماعت آمادگی گرفته 51 کوب هیزم و زیاده از 83 تن انگیش ذخیره نمودند. از حساب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه رشت در حدود جماعت دهوتی‌های تمام تشکیلات و مؤسسه‌ها با انگیش تامین شده‌اند. ما یگان کمبودی نداریم. اینچنین در حدود جماعت دهاتی‌های نیروگاه خردی برقی و آبی توتک موجود دارد که ما در حدود جماعت دهاتی‌های 10 دهه داریم. از همین 10 دهه ما 7 دهه‌اش همش به برق تامین هستند. تمام تشکیلات و مؤسسه‌ای که در حدود جماعت وجود دارند اینچنین اینها هم به برق تامین هستند. در حدود جماعت دهاتی‌های 4 تا نقطه سوزشواری موجود است که تمام اهالی از اینها استفاده می‌برند. بیمارخانه منطقه‌ای جماعت دهاتی هایی در این روزهای سرد زمستان برای قبول بیماران همه روزه آمادگی گرفته
дар утоқҳои табобатӣ шароитҳои хизматрасонӣ ба қадри имкон фароҳам оварда шудааст. беморхона бо хати барқ аз нерӯгои хурди барқи оби тутак пайваст мебошад. беморхонаи минтақавиҳои 12 тон ангишт, 8 куб эзум захира дорад. айни ҳол тоқҳои мо бо печкаҳои гармидиҳанда ҳамаш таҷҳизонида шуданд. ташкилоти муассисаҳои ҷамоати деҳоти ясма низ ба давраи зимистонгузаронӣ омодагӣ гирифта тибқи нақша 57 тонна ангишт ва 56 куб ҳезум захира намуданд. аз сабаби он ки зимистон дар ин ноҳия сарду тӯлонӣ мебошад, дар дигар муассисаҳои таълимии ноҳия бо дастгирии мақомоти иҷроия ва соҳибкорони маҳаллӣ ангишту ҳезум захира намуданд. аз рӯи пешгӯии обу ҳавошиносон зимистони имсола сарду тӯлонӣ хоҳад шуд ва аз ин рӯ корхонаи муассисаҳои ҷамоати деҳотӣ ҳоид ва ясман тамоми чораҳои заруриро амалӣ намуданд то рӯзҳои сарди дар пеш истодаро бе мушкилӣ пушти сар намоянд. тавре хабар дода будем, айни ҳол ҳунармандони театри давлатии академияи лухтаки ба номи Образцови Федератсияи Россия бо сафари ҳунарӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд. дар доираи ин сафар ҳунармандони рус дар театри давлатии лухтаки шаҳри Душанбе намоишномаи Али Бобо ва Чил роҳзанро манзури тамошобинони хурдсол намуданд. намоиши навбатӣ чӣ гуна сурат гирифт? ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. қиссаи ҷолибу шавқовари шарқиёна дар тайяи ҳунармандони Россия барои кӯдакони пойтахт меҳмонон аз театри давлатии академияи лухтаки ба номи Образцоваи Россия Али Бобо ва Чил розанро манзур карданд. сайфае аз гуфтаҳои ҳазору як шаб. албатта ин афсонаро борҳо кӯдакон шуниданду дар борааш аз китобу афсонаҳои халқӣ хонданд, аммо дидани ҳодисаҳои он бо ҷалби лухтакҳову рӯи саҳна эҳсосоти куллан дигар аст. аз ин рӯ таваҷҷӯҳ ба нақшофарии ҳунармандону бозии ҷолиби лухтакҳо хеле ҳам зиёд буду тайягарон ҳам бо назардошти хурдтарин нозукӣ намоишномаро омода карда рӯи саҳнаро бо усулу шакли хоси он замон оро дода ва дар интихоби сару либоси гӯяндаи қисса ва лухтак ҳам сертаваҷҷӯҳ буданд то тамошобинони хурдсолу вале зираки худро тавонанд ба ваҷ доваранд. Я думаю, что понравится этот спектакль. Если нравится нашим детям, то понравится и вашим детям. Мы были в Узбекистане, были и в наших городах, в российских, и Петербург, там, Рязань. намоишнома қисса дар бораи рӯзгори Алибобову саргузашт бо 40 розан аст. гузашта аз ин ҳамон ҳунармандони рус барои хурдсолони дигар кишварҳо ин санаро манзур карда буданд ва ҳамин гуна бо шодӣ тамошобинони хурдсол онро қабул карданд. ҳунармандони театри давлатии академияи лухтак ба номи Образцоваи Россия Алибобо ва 40 розанро дар шаҳри Душанбе дар доираи муносибатҳои хуби ду кишвар дар соҳаи фарҳанг манзур намуда истоданд. пешниҳоди дигар намоишномаи театрӣ низ барои тамошобинони хурдсоли шаҳри Душанбе дар назар дошта шудааст. дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон чандин мактабу муассисаҳои таълимии мусиқӣ амал мекунанд ва ҳамасола барои аз худ намудани риштаҳои гуногуни санъат садҳо нафар ба ин муассисаҳо муроҷиат менамоянд. махсусан пас аз он ки дар мамлакат озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман роҳандозӣ гардид, теъдоди доаталабони мактабҳои омӯзиши санъат ба маротиб афзоиш ёфт. вале тавре ҳамкорони мо дар як гашти эҷодӣ мушоҳида карданд, на ҳамаи муассисаҳои таълимии риштаи санъат талаботи хоҳишмандонро қонеъ карда метавонанд. беҳтараш гузоришро тамошо мекунем. яке аз заминаҳои омода намудани санъаткорони касбӣ мактабҳои бачагонаи мусиқӣ мебошанд, ки дар онҳо дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳазору нафар наврасон ба омӯзиши асбобҳои мусиқӣ ва дигар жанрҳо ҷалб карда мешаванд. дар шаҳри Кӯлоб низ чунин муассисаҳо фаъоланд ва шумораи муайяни наврасон дар онҳо таълим мегиранд. дар назди бахши фарҳанг 3 мактаби мусиқӣ бачагонаи фаъолият мекунад. як мактаби мусиқӣ, як мактаби рассомии бачагона фаъолият мекунад. дарсҳои асбобҳои мусиқиву дарсҳои салфеҷиву дигар дарсҳое ки вобаста ба мактаб ҳастанд мегзаранд. дар мактаби мусиқии бачагонаи рақами 2 144 нафар хонанда, 16 та омӯзгор фаъолият доранд. дар мактаби мусиқии бачагонаи рақами 3 бошад ки дар деҳаи Ҳаким Ободи ҷамоати деҳоти зиракӣ фаъолият дорад. 64 хонанда ва 9 омӯзгор ба хонандагон яъне дарс меомӯзанд.
лоиқ асоев соли дуюм аст ки дар мактаби мусиқии бачагонаи рақами 1 ки дар бинои қасри фарҳанги шаҳри кӯлоб ҷойгир мебошад, навозиши асбоби мусиқии скрипкаро меомӯзад. ба монанди лоиқ боз дигар наврасон дар ин муассиса ба таълим ва омӯзиши асбобҳои мусиқӣ машғуланд. дар мактаби мусиқии бачагонаи рақами 1 144 нафар хонанда ба таҳсил фаро гирифта шуданд. хоб аз рӯи ихтисосҳои най, дутор, ғиҷак, тавлак, доира дарс мегиранд. соли гузашта мактаби мусиқии бачагонаи моро 16 нафар хонандагон хатм карданд. имсол бошад мо 28 нафар хонандагонро ба таҳсил фаро гирифтем. мутаассифона дар ин муассиса новобаста ба ҷалби омӯзгорони касбӣ шароити таълим он қадар хуб нест. норасои асбобҳои мусиқӣ, асбобҳои таълимӣ, мизу курсӣ ва ҷевону дигар лавозимот дар фаъолияти омӯзгорон мушкилӣ пеш овардааст. дар фасли зимистон бошад чакидани боми бино ва норасоии равшанӣ дар роҳраву симхонаҳо мушкилоти чандинсолаи муассиса аст. шароити имрӯза мизу курсӣ асосан ба талабот на он қадар ҷавобгоҳ аст. хай вобаста ба шароит асбобо, баъзе асбобо аз муаллимо айхчон ҳастанд. мисол хай бо аз мактабам мисол ёрдам мекунанд. дар мактаби мусиқии бачагонаи рақами 2 ва 3 бошад, вазъият аз ин ҳам бадтар аст. набудани шароити корӣ, норасоии синфхонаҳо, асбобҳои мусиқӣ ва оддитарин шароит барои фаъолият омӯзгоронро дилгир кардааст. баъде ки мо ба ин ҷо ба иҷора омадем, ба ин бино, албатта шароит на он қадар хуб буд. мо бо муаллимони якҷоягӣ симхонаҳоро худмон тақсим кардем, ҷо кардем. хай ҳозир дарсҳо хеле ки дар кор аст, мутахассисон мерасанд, дарсҳо хуб рафта истодааст. танҳо фақат ҳамин симхонаҳо ба мо камтарак камбудӣ ҳаст ки шумо метавонед ки дар фасли зимистон масалан машғулиятотонро гузаронед, дар ҳоле ки масалан як системаи гармидиҳӣ надорад, дар инҷа печҳои чиам монда намешавад? албатта мо печҳои барқӣ дорем дар ин ҷо. агар барқ бошад, албатта симхонаҳо гарм аст, дарс гузашта мешавад. новобаста ба ин дар симхонаҳое ки аз кардону фанер сохтанд машғулиятҳо идома доранд. дар мактаби мусиқии бачагонаи рақами 2 ки дар ҷамоати деҳоти кӯлоб ҷойгир шудааст, ягон шароити корӣ нест. 144 нафар наврасон дар ин ҷо аз намудҳои гуногуни асбобҳои мусиқӣ дарс мегиранд. омӯзгорон як симхонаро ба воситаи фанерҳо ба 4 қисмат тақсим карданд ва дар он ҷо таълим мегузаронанд ва яке ба дигаре албатта халал мерасонанд. аз ҷиҳати курсию чӣ бошад, дар мактаби мусиқии бачагонаи рақами 2 камбудиҳо ҳастанд. дар мактаби 3 низ мизу курсиҳо аллакай ки мо филиали мактабро кушодем дар ҷамоати деҳоти Дана, лозим аст ки боз бо мизу курсӣ бо бештар талабот аст таъмин намоем. асбобҳои мусиқӣ дар мо дар мактабҳои мусиқии рақами 2 ва рақами 3 асбобҳои мусиқии фортепиано намерасад. асбобҳои мусиқии аккордеон низ този дар ҳозира кам аст. як та ду та асбобҳои мусиқие ки дорем аз ҳамун қатъи хонандагон дарс омӯхта истодаанд. барои кушодани гиреҳи ин мушкилот ба вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кардем ва ба мо иттилоъ доданд ки мактабҳои мусиқӣ дар Тоҷикистон қисмате ба вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон итоат мекунанд, дар тавозуни вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ва бахши дигар, бахши бештари онҳо дар тавозуни мақомоти иҷроии ҳокимияти маҳаллӣ ҳастанд. вазорати фарҳанг дар робита ба таъмиру тармими муассисаҳои таълимии мусиқие ки дар назди худи вазорат ҳастанд албатта доимӣ кор мебарад ва шароити мактабҳои мусиқии тобеи вазорати фарҳанг ҳамашон хуб ҳастанд, чун доим таҳти назорат ҳастанд, таҳти ғамхорӣ ҳастанд ва маблағгузорӣ мешаванд. аммо мушкил фақат дар мактабҳое ҳастанд ки дар тавозуни вазорат нестанд, онҳо дар тавозуни мақомоти иҷроии ҳокимияти маҳаллӣ ҳастанд. вазорати фарҳанг ҳамчун мақоми ваколатдор рушди соҳаро
خب مساعدت میکند برای رشد ساحه و نظارت میبرد که چگونه سیاست فرهنگی مملکت اجرا میشود. اما مثلا در مسئله بی‌واسطه مبلغ گذاری این مؤسسات فرهنگی مقامات اجرایی حکومت محلی که اون مؤسسات در توازی آنها هستند وظیفه‌دار میباشند. با گفته کارمندان مؤسسه ها همه روزه 10 نفر والدان برای به تعلیم فرا گرفتن فرزندانشان در مکتب های موسیقی مراجعت میکنند، ولی در این شرایط آموزگاران امکان قبول آنها را ندارند. شیرین جان سفرداده سیفالدین اسماعیلوف از شهر کولاب برای برنامه نوید. дар душанбе ҳафтаи муди тоҷикистон оғоз гардид. дар ин чорабинии байналмилалӣ тарроҳону зебоиофарони кишварҳои хориҷии дуру наздик ширкат варзида беҳтарин офаридаҳои худро ба маърази тамошо гузоштанд. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо. бо ташаббуси иттиҳодияи эҷодии ТНЗ ва дастгирии вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе фасли ҳафтуми ҳафтаи муди Тоҷикистон доир карда шуд. дар чорабинӣ намояндагони вазорату идораҳо, тарроҳони машҳури кишварҳои хориҷӣ, намояндагони корпуси дипломатии муқимии шаҳри Душанбе, ҳунармандону санъаткорон ва намояндагони васоити ахбори омма ширкат варзиданд. баргузории ҳафтаи муди Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе баҳри ҷалби бештари меҳмонон ва сайёҳони хориҷӣ заминаи мусоид фароҳам оварда, дар ин росто ҳамкории ҳунармандони кишвар бо тарроҳони хориҷӣ зиёдтар мегардад. дар ҳафтаи муди Тоҷикистон тарроҳони кишварҳои Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Исломии Эрон, Кипр, Дубай, Украина, Фаронса ва Марокко коллексияи нави худро пешниҳоди дӯстдорони оламӣ муд намуданд. дар умум дар ҳафтаи муди Тоҷикистон 22 нафар тарроҳон ва брендҳои машҳур ширкат варзиданд. маврид ба зикр аст ки чорабинии мазкур дар доираи эълони соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ қадами устувор баҳри мустаҳкам гардонидани робитаҳои дӯстӣ бо тарроҳони мамлакатҳои хориҷӣ ва сайқали ҳунарҳои мардумӣ миёни ҷомеа мебошад. бояд гуфт ки дар чорабинӣ ҳамзамон 12 нафар донишҷӯёни беҳтарини риштаи тарроҳии донишгоҳи технологияи Тоҷикистон ва донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон низ ширкат ва маҳорати зебоофарии худро пешниҳод намуданд. дар ҷараёни баргузории ҳафтаи муди Тоҷикистон 3 нафар тарроҳ аз Тоҷикистон ширкат ва коллексияи нави худро пешниҳоди тамошобинон гардониданд. ҳамзамон бо ин дар чорабинӣ брендҳои ҷаҳоние ки ба истеҳсоли либос машғул мебошанд ва бренди онҳо аллакай шинохта шудааст иштирок варзиданд. баргузории ҳафтаи муд таҷрибаи пешқадами соҳа дар аксарияти кишварҳои хориҷӣ дониста шуда дар Тоҷикистон соли чорум аст ки доир карда мешавад. давоми чанд рӯзи гузашта шаҳри Исфара мизбони як чорабинии муҳими варзишӣ гардид. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини тарзи озод бештар аз 150 паҳлавонро аз гӯшаву канори мамлакат дар шаҳри Исфара ҷамъ овард. тафсилот дар шаҳри ҳамкорони мо. ба ифтихори рӯзи президент бо иқдоми бахши кор бо ҷавонон ва варзиш дар толори варзишии муассисаи литсеи рақами 1 шаҳри Исфара мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини тарзи озод дар байни калонсолон баргузор гардид. дар ҷараёни он беш аз 150 нафар варзишгарон аз тамоми ҷумҳурӣ ширкат варзиданд. масъулини баргузории қувваозмоӣ мегӯянд ки солҳои охир шавқу рағбати ҷавонон дар баробари таваҷҷӯҳи сохторҳои давлатӣ ба сатҳи муҷаҳҳазсозии варзишгоҳҳо нисбат ба ин намуди варзиш ба маротиб афзуда аст. дар шаҳри Исфара мусобиқаи ҷумҳурии оиди гӯштини тарзи озод байни калонсолон баргузор гашидааст. дар ин мусобиқа аз тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон ҳузур доранд. аз он ҷумла Душанбе, як Душанбе ду, Хатлон, як Хатлон ду, вилояти мухталиф Бадахшон, вилояти Суғ ду даста иштирок доранд. дар ин мусобиқа дар 10 васт қувваозмоӣ рафта истодааст. дар ин мусобиқа бартари бисёр ҷоизадорон ва чемпионон аз шаҳри Душанбе мебошад.
ولایتی سوق در دفتری جای دوم، خطلان 2 در جای سوم دارد. این مسابقه بخشیده به روز پرزیدنت برگزار گشته است که با دستگیری کمیته کار با جام ورزشی نزد کمیته تاجیکستان برگزار گشته است. شوق کلانی ورزشگران و مربیان آنها به این مسابقه از آن دلالت می‌کرد که ورزشگران به طور جدی محصول مهنت خود را در میدان محاربه نسبتاً جدی سنجیده‌اند. زیرا در پیش مسابقه‌های ولایتی و جمهوریوی و حتی بین الخلقی ایستادند که کامیابی و یا خود ناکامی در جریان آنها بدون محابات درجه معروفیتی من بعد آنها را معین خواهد کرد. در جنبست غالبان با مدال و دیپلم و تحفه‌های خاطروی قدرشناسی گردیدند. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی نوید. منظور شما. برنامه‌های دیگر تلویزیونی سفینه ادامه دارند. در ادامه شب برای